дар маҷлисгоҳи идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилояти Суғд ҷаласаи ҷанбастӣ доир гардид, ки дар он намояндагони Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, шӯъбаи нақлиёти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раёсати хадамоти назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар вилояти Суғд ва дигар намояндагони идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилоят ширкат намуда, фаъолияти ин ниҳодро дар соли 2025 натиҷагирӣ намуданд. қайд гардид, ки дар қатори дигар ҳадафҳои стратегии кишвар, раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои дигари стратегии ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад. Дар ҳамин замина маҳз бо талошҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаҳо амалӣ гардида, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҳазорҳо километр роҳҳои аҳамияти байналмилаливу ҷумҳуравӣ дошта таҷдиду навсозӣ гардиданд. таъкид шуд, ки дар мувозинаи муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилояти Суғд 3294 километр роҳҳои автомобилгарди истифодаи умум мавҷуд буда, аз он 487 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ ва 436 километр роҳи аҳамияти ҷумҳуравӣ дошта мавҷуд аст. давоми соли гузашта аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 34 километр роҳҳои автомобилгарди истифодаи умум ба маблағи беш аз 50 миллион сомонӣ пурра мунфарш карда шуд. иловатан аз ҷониби Вазорати нақлиёти кишвар 425 тонна мум дастрас шуда, наздик 10 километр роҳ асфалтпӯш гардид. чун солҳои пешин, давоми соли сипаришуда дар раванди таъмиру тармими роҳҳои автомобилгарди вилоят аз ҳисоби ҳамин сарчашмаҳо беш аз 2000 километр роҳҳо тармиму таҷдид гардид, ки аз он беш аз 700 километр таъмири асосӣ, зиёда аз 1000 километр таъмири ҷорӣ ва наздик 800 километр роҳҳо шағалпӯш гардиданд. таъмиру таҷдиди роҳҳо яке аз дастовардҳои муҳимтарини даврони истиқлол маҳсуб ёфта, яке аз иқдомҳои созандаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти расидан ба ҳадафи стратегии мамлакат, яъне раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ ба ҳисоб меравад. баробари бо пуштибонӣ аз сиёсати ободкоронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят дар ҳамбастагиву муттаҳидии сокинон ба таъмиру таҷдид, навсозӣ ва бунёди роҳҳои маҳаллӣ таваҷҷӯҳи махсус равона гардида, марҳила ба марҳила роҳи байни деҳаҳо пурра мунфарш карда мешаванд. бо мақсади сазовор истиқбол намудани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сокинони заҳматкашу меҳнатқарини вилояти Суғд дар пайравӣ бо ташаббусҳои созандаи ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон садҳо километр роҳҳои маҳаллиро пурра мунфарш намуда, раванди созандагиву ободкориро дар якдиливу сарҷамъӣ бо сифати баланд амалӣ намуданд. чун ҳамасола дар раванди ободкориву созандагӣ дар самти мунфарш намудани роҳҳои мошингард дар шаҳру ноҳияҳои вилоят саҳми соҳибкорон, шахсони саховатпеша ва сокинони маҳаллӣ назаррас ва қобили ситоиш аст. дар ин самт саҳми нафароне, ки қаблан нияти сафари ҳаҷ доштанд низ назаррас мебошад, зеро онҳо маблағҳое, ки ба нияти сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ намуда буданд, баҳри сармоягузорӣ дар ободонии диёр ва гирифтани савоби бештар баҳри мунфарш намудани роҳҳои диёри худ сарф намуданд. роҳсозони мамлакат дар соли 2026 барои бо меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани сатҳу сифати роҳҳои мошингарди истифодаи умум, таъсиси марказҳои логистикӣ, рақамикунонии соҳаи нақлиёт ва ғайра беш аз пеш талош менамоянд.